сабаби асосие ки одамо амин ачайвани мегирану намехоҳанд ки амин бизнеса масалан давом тияну пешравӣ кунанд, яке аз сабабош дамин аст ки ва ё вақте ки ҳаракат мекунанд, ҳама роҳҳоро истифода мебаранд ва мехоҳанд ки пешравӣ дошта бошанд, аммо мутаассифона ҳамон ажидание ки ва ё ҳамин амалҳои худшон доранд, ҳамон ажиданияра ба даст оварда наметавонанд. Масалан ва ё пешаи он ки ягон корро анҷом диҳанд, ва ё ҳам хел фикр мекунанд ки масалан ман ҳозир ҳамин корро мекунам, ҳамин кор ман хел результат метиҳад. Лекин вақте ки ва ё ҳамин корро мекунанд, ҳамин кор ва ё дар результати мехостагишона наметиҳад, баъдан ва ё ҳамин хел сахт ноумед мешаванд ки чӣ ба ин ҳамин хел мада натиҷа надод, чӣ ба ҳамин корро ман кардестам, ҳамун мисол натиҷаи мехостагӣ ман нагирифтам. Барои ҳамин яке аз сабабош ҳамин аст ки ва ё худшон аз ҳамун амалҳое ки мекунанд, пеш аз он ки ҳамин амалҳо ва ё дар результат битиҳад, пешакӣ ва ё натиҷаи хуб мехоҳанд. Ин ҳолата чӣ мехоҳам гап занам? дар ин ҷо мо метавонем ки якта қонуна истифода барем. Чӣ қонун аст? Қонуни дарёро агар аҳамият дода бошед, дарё чӣ хел рафтор мекунад? Вай фақат амин самташ, направленияш ба сӯи пеш аст. Фақат ба сӯи пеш аст. Вай чӣ дар пеши раш санг монӣ, чӣ масалан хушук монӣ, як чизе ки монӣ намонӣ, вай направлениша ёфта ба сӯи пеш ҳаракат кардан мегирад. Ва як уникалности дарё дар чӣ аст ки вай ҳамин темпаша доим як хел нигоҳ дошта метавонад. Масалан вай на тез ҳаракат мекунад, на оста. Ман пешниҳод мекунам ки вақте ки мо шумо ҳамин ҳолатода меафтем, мо як чиза дар ёд дорем ки не нужно торопиться с событием. Ҳеҷ вақт ҳаракат кардан дар кор нест ки масалан теза результат шавад, теза пешравӣ шавад. Барои чӣ? Барои он ки бистрый успех никогда не бывает. Бистрый успех обманчив мегӯянд. Масалан вақте ки мо ҳаракат мекунем, штобе ки теза натиҷа бубурем, теза дахоти калонда бубурем, ҳамин чиз вақте ки намешавад, натиҷаи мехостагимон намегирем, дилмонда мешавем. Ҳамин ҳолатода мо бояд фаҳмем ки мо бояд ки дар ҳамин бизнес, дар ҳамин зиндагӣ мисли дарё бошем. Як хел фақат самтмона барем ба сӯи пеш ва на ҳадаҳа шавем, на оста ҳаракатмо накунем. ҳамин чӣ хеле ки дарё меравад як самт хати, ҳамон хел ба як масалан чӣ хел мегӯянд, ба як скоросте ки ҳамин дарё меравад, мо ҳамин хел бояд ки ҳаракатмона идома додан гирем. Ва хоҳед нахоҳед, як рӯз не як рӯз одам дар ҳамун ҷое қарор мегирад ки фикр, ақида вақташа сарф мекунад. Ҳама вақт ҳамин чиза фаромӯш накунед. Барои ҳамин вақте ки мо дар фикр мо фақат пешравӣ ай, дар фикр мо фақат результат ай, дар фикр мо фақат ҷустуҷӯ кардани роҳҳое аст ки моро кӯмак кунад ки мо барои пешравӣ шавем, мо ҳатман хоҳед нахоҳед як рӯз на як рӯз мерасем. Ишуши всегда найдёт мегӯянд. Спящим достаётся только сны. Одаме ки дар ҷустуҷӯ аст, вай хоҳед нахоҳед як рӯз на як рӯз меёбад. Лекин одаме ки доим хоб меравад, ба вай фақат хоб мерасад. Ба хоб рафтагон танҳо хоб мерасад. Тамом. Агар ки шумо хестагӣ бошеду ҳаракат карда бошеду дар ҷустуҷӯи роҳҳо бошед, ман шумода мехоҳам гап занам ки шумо хоҳед нахоҳед як рӯз на як рӯз натиҷада мебуроед. Лекин муҳим ҳамин аст ки мову шумо бояд ки сабр дошта бошем. Шахсияте ки дар ин бизнес сабр дорад, вай бениҳоят натиҷаҳои бузург метавонад ки сазовор шавад. Ва дар эфирҳои пештарам гуфта будам, бо як бор дигар гап мезанам. Одамо дар ин бизнес фақат дар як ҳолат метавонанд ки бойтиянд. Дар ҳамон ҳолате ки ин бизнеса барвақтӣ кати тарк карда мераванд ин бизнес. Вақте ки шумо сабр кунед, амин мисол лаҳзаҳое ки пешравӣ нашидестай, лаҳзаҳое ки шумода сахт давид кардестай, аи тараф мисол мешавад ки окруженитон, аи тараф наздикотон фақат дар шумо хел гап мезананд ки мисол намешавад, накун, амин хели коро.
вақте ки ҳамин хеле давид мешавад ё ки шумо худтон бе ягон масалан зарари окружению ва зарари наздикотон шумо худтон морални мисол монда мешед, умствени монда мешед, ҳамин ҳолатода лозим аст ки сабр кунем ва ҳамин хел чӣ хеле ки мо ба умед будем, ҳамин хел доим умед кардем дар кор ки ҳама вақт як чиза хуб фикр кунед. ҳама вақт дар зиндагии мо намешавад ки фақат шикастхӯриҳо бошад. ҳама вақт дар ин зиндагӣ, дар ин масалан дунё ҳамин хел нест ки фақат ҳаво абрнок бошаду борон занад. хоҳед нахоҳед, як рӯз не як рӯз боз офтоби дурахшон аз паси кӯҳ рӯшноӣ медиҳад. ва дар зиндагии мо ҳам ҳамин хел аст. мо шумода мебояд ки худамона дар рӯзҳои сангини зиндагӣ, дар рӯзҳои вазнини зиндагӣ худамона хуб қапида тонем, худамона сабрмона, шахсияти худамона идора карда тонем. ҳамин чизи муҳим ана ҳамин аст.